Салом алейкум, бародарони азиз, хуш омадед ба канали Пулкоркунӣ Бобогӣ. Имрӯз ба шумо тарзи пулкоркуниро через сайти tron.online нишон медиҳам. Бародарон, видеоро бо диққат тамошо кунед. Тарзи пулкоркунӣ через сайти tron.online-ро нишон медиҳам, бародарон. Ва кадом идентификатсия ки кошелёк ва Payeer кошелёк надоранд, номерои WhatsApp ки идентификатсия ки кошелёк ва Payeer кошелёк мегузаронанд ҳаста дар ҳамин закреплённый комментарий ҳан ҳамин видео ҳаста, ба дуроин бинависед, идентификатсия мекунад. Ҳамчун ссылкаи ҳанами сайтани дар закреплённый комментарий ҳаста, медуроин через ссылкаи закреплённый комментарий будагӣ. Инам хеле раздел шумо да мебурояд, бародарони азиз. Якумда, бародарон, почта нависонагия, почтатонро менависонед, эмайлтонро менависонед. Дуюмда ссылкаи телеграмтонро, ссылкаи телеграмтонро меорем, инҷо вставить мекунед. Сеюмда паролтонро менависонед, парол як бор дига менависонед. Чорумда ва панҷумда пароли отдельно мемонед, ки барои сумма баровардан ин сайта парол мезанӣ. Ҳар барои сум баровардани сайт бояд пароли отдельно бояд бошад. Инам хеле, бародарон, функсия, инам хеле чира анкетаро пур мекунем, бародарони азиз. Тариқи регистратсияша баъд представить пахш мекунед, автоматик регистратсия мекунад. Ҳозир ман сайти худам медурам, инҷа авторизоватсияро медуроем, бародарон. Инҷа чӣ хеле сайти худам медуроем, инҷа адрес электронный почта, яъне эмайлтона қати паролтон мезанед, авторизоватсия панҷихен регистратсия мешавад, яъне дуруни аккаунтон медурад. Даромадем, бародарони азиз, ам хел раздел шумо меброяд. Инҷа через Tron кошелёк, яъне валюта Tron, криптовалюта, бародарони азиз, яъне через ами чи Tron кор мекунед, яъне валютаи Tron шумо зум кор мекунед. Инҷа инвестиционный сайт, бародарони азиз, инам поён меяд. Уже 55 миллион Трон дар инҷа регистратсия кардагия, яъне сармоягузорӣ кардагия. Количество одамош 5 миллион нафар регистратсия кардагия. И партнёрои ами кия шар ами компания қатис кор мекунанд. Инем компаниё, инем компаниё дар партнёрои ами Tron online точка онлайн, бародарони азиз. Инҷа, бародарони азиз, через кошелёки Трон пополнить мекунем. Перезарядка медроем. Вақте даромадем перезарядка, перевод на базовый счет, инҷа англисия, шумо чӣ хеле мефаҳматон, кадом лавзи хати маъқултона чӣ кунем, бародарони азиз. Инҷа перевестиро пахш мекунем, английский, русский, чиз дар фонатон мондан гиред. Перевод на базовый счет пахш мекунем. Анами кошелёка, яъне инами ссылкаро копировать мекунем, ин номери кошелёка копировать мекунем. Копировать шид, ба кошелёки Трон медароем. Медароем, отправить адреса ставить мекунем, 12 ставить. Болода продолжить пахш мекунем, подтвердить пахш мекунем. Перевод ина, бародарони азиз, уже проверка кардесам. Проверкаш, бародарон, проверкаш қариб ай 5 минут то 10 минута мекашад. Нигоҳ кунед, таймер рафтист. Ҳозир дар баланси мо оли нагузаштаистум, бародарони азиз. Ина болода отправлено, яъне гузашта мегӯяд. Ҳозир мо обновить мекунем сайта. Ина, бародарони азиз, уже 8000 буд, 10 трон уже зиёд шид. Як трон, бародарони азиз, курсиш, ҳозир мо курсша нишон метавон. Ҳозир, бародарони азиз, курси криптовалюта, яъне ами финансовый, ами криптовалютаҳо, бародарони азиз, трон ҳозир як трон 86 дирами хелон мешавад. 100 тронаш 86 сомони хелон, бародарони азиз, мешавад. Иҷа курсиш хеле баланд паст шидан мегирад. Мешавад, ки як трон уже ранги курсай, бародарони, як трон мешавад, ки як сомону чанд дирам мешавад. 100 трон уже худаш яксаду чанд мешавад, бародарони азиз. И курсшай, бародарон, ҳозир дидасе, на паст шидасе, паст шида. И ҳар рӯз али шидан мегирад, бародарони азиз. Медурем ба сайт. Ина диден, уже баланси ма қадар шуда, яъне 10,90 трон уже чидагия, короче, пополнить шидагия. Ина иҷа бо поён меям, бародарони азиз. Майнинг ма ин инҷа статусҳое, яъне чиҳое, короче, чор намуд инвести, панҷ намуд инвестиционный ами чӣ дора, короче, статус дора. Якумаш нигоҳ кунед: ежедневный процент ставки 2% мешавад, лимит покупки чор, минимальный сумма инвестирования, яъне я а як трон бо, бародарони азиз, яъне як трон, а як трон болои шумо сармоягузорӣ мекунед. Поёнгиш нависонед ай 200 трона, сеюмгиш ай 100 трон, чорумгиш ай 200 трон, панҷумгиш ай 500 трон, бародарони азиз. Вақте ба чӣ хел сум мегирем ай сайт? Инҷа снять со счета нависондагия, нигоҳ кунед, ҳозир нишон медиҳам. Снять со счета пахш мекунем. Пахш кардем, бародарони азиз. Лимити ҳозир, бародарони азиз, 55. Нигоҳ кунед, инҷа нависондагия лимиташ чанд қадара, имрӯз чанд қадар шумо метавонед ин сайт сум бароред. Вывод доступно сегодня 0,0545, короче, бародарони азиз. Ҳозир ман шуморо просто нишон медиҳам сумма вывода 0,5445. Пароли вывод наменависонам, бародарони. Пароле ки дар аввале ки регистрация кардем, вывод, пароли вывод гуфтам, бародарони азиз, отдельно намешавад, амуро менависонем. Представить пахш мекунем. Неверный сумма. Хеле ҳозир ина, бародарони азиз, 54 кардем. Просто мо камтар як рақамша хато кардагем, бояд 0,54 мекардем. Представить пахш мекунем. Телеграм медуроем, бародарони азиз. Ин инҷа ссылка ҳаста, ссылкаша медуроем, нами кода равон мекунем амодамда. Инҷа нажимаем скопировать код приглашения, кода копировать мекунем. Код копировать шид, баъд открыть ссылку пахш мекунем. Мо, бародарони азиз, кода дар ҳамон телеграм равон кардем, баъд снять кардем. Уже гуфтагия, бародарони азиз, вывод доступен 0,00 чанд озӣ 0,54 буд. Мо 0,54 тронша гирифтем ай сайт. Ҳозир ждать мекунем, ки да баланси мо мегзара ё не. Баланси мо, бародарони азиз, 0,00 чангай. Ҳозир иҷа бояд 0,54 трон бояд бигзара ами сайт. Вай мумкин проверка рафтесай. Баъд, бародарони азиз, иҷа профил медроем, финансовый счета медроем, иҷа нишон, бародарони азиз, медроем ба профил медроем, бародарони азиз, инҷа финансовый счета медроем. Инҷа нишон додагия ҳамаш, бародарони азиз, чӣ қадар сум сайт вывод кардем ва чӣ қадар сум пополнить кардем. Накопительный рӯзиш 8000 трон ҳамин сайт подарка метиҳад. Ҳози ҳамаша баъд видеои дигар дидам, бо нишон метиҳам. 54,054 трони мо дар кошелёки тронмо уже гуфтагия, ки вывод кардагиянд, проверка кардеста, бардорони азиз. Ва кошелёки тронани нишон метиҳем, тарзи скачать ниша, регистрация книша нишон метиҳем, бардорони азиз. Хай, бардорони азиз, ссылкаи сайт дар закреплённый комментария ҳаста. Регистрация кунед, пул кор.